Ассалому алейкум бардорои ма, подписчикои канали то бошинома каса созен хубе, умедворум зинда ва сарбаланде мисли ҳар вақта мо дар хизмати шумои бардоро кор дорем мошинбозори шаҳри Душанбеда. Шарои нар видеоро нагзонда бо диққат тамошо мекунем мошинаи гаррени баъд арзон мондагим дар Тоҷикистону хали састав у хали нарх нест. И состави ки мо мондагим ё мошиное ки ман мондагим дар номтон садқа мумкин рекорд занем. Ба ҳамин хотир чӣ кор мекунем, чӣ хеле ки хитоб медонем мо шумо ҳазор амал мегӯм барои дастгиритон, барои гуфти гапҳо, лайкҳо, комментариҳои беҳтаритон номери яги мошинбозор ҳамин канали мо шумои бардоро ба ҳамин хотир медонем бо максимални дастгирӣ мекунем. кадоме дабо чӣ намуди мошин маҳқулай обязательно дар комментария бинависа. худо хоҳад бозори оянда омада дона дона чинда ба навор мегирем, пешкаш шумо мекунем. рафтем навора то охира нагзаронда бо диққат бардоро тамошо мекунем. рафтем марамат бардоро як бора ана якта дута сета чорта Kia Sportage бачаҳо Sportage хоҳиш кардан як бора бардоро ҳамашона сиёмка мекунем мепартон рақамҳои якара зери навор давонум занг занед дар тамос бурен. ҳамаш бардоро корейский вариантан сахт тозанд вагонанд. солошон боша ҳамаш 2014 бардоро ана ёш боша салон латан ҳарсеш иниш боша бардоро улавгиш салон кожни салон ай марамат як гирдошон чарх мезанем бардоро. марамат ҳолати қафошон бампери қафо партроникадор марамат ҳолати тараф дарои қафо электропакет салон лата салон бардоро паталокошон тоза. ҳозир иша абзорчар мекунем димга ишамбо абзорчар мекунем 4 электро блокировка дар ду тарафа мултирул коробкаш боша автомат климат контрол монитор марамат як ҳолати моторшо мебинем ша хулас боз як ҳолати моторшона мебинем. ҳар сеш бардоро ҳамин стилан ҳамин намуд ҳамин мотороам бардоро абиё моторошон як 6 бошен ё 2.5 ди донс бардоро марамат ҳолати фартукипеш пешошон назада. хулас ини миша диде навора бардоро ҳар сеш яхелан ана иш боша дига хелай бардороз нишонто метон. ина марҳамат ишам 2014 ишам корея иш бо кожни салон шай люб гап хабар иш бо комплектатсияи состар шай бардоро. 4 балнакошон нав ягла яхелан марамат ҳолати тараф марамат як ҳолати салоншона мебинем оз як ҳолати қафошона мебинем. дарои қафо электропакет дидесем бардор иш кожни салон иш на самом деле зурда люк доштай без ключевой доступ доштай фул комплектация шуда 4 электроблокировка дар боковоёш қад мешидай режим ваҷдани тарафа мултирул коробка автомат климат контрол монитори андроид зурдай бардаро. марамаз як ҳолати ана моторша мебинем абиё мотор ишам ди донсай бардаро корейскиё хито медонен донс мешава. хулас бардаро иниш зурбдай варианти зуруш ини бидай бардаро нархошон боша чансми партоимака 115 000 яка наки нархи дастрас 115 000 сомонӣ боз муомила мешава. вагонам бардаро нав растамошка утил путил уҷатошона нав кадаген ҳамаш вагона ё гаштагӣ нестанд. биё рақамо табуграис 903 00 7501 марамат рақамо зер намудай занг занед дар тамос бурен. марамат бардаро апашко хоҳаро марамат Toyota Wix бачо хоҳиш кардан марҳамат нархи дастрас соли 2013 мошин мақсади такси гаштагӣ ягон гуфти гапо шалпар нестай бардаро мошин қаду хоматак шушурай фақат ҳами агар дискачои заводскои хича ё биё ё ки калпакои чоткиш бизани мошин гарени бухшутар мешава. солона ҳуҷҷат утил дора солона ҳуҷҷат утилизатсия ҳамаш аст бардаро марамат як гириш чархна чокадака калпакош ҳастай калпакоши набудай бо ҷош дайбдай бардаро марамат ҳолати тараф бахшака тараф месияка як ҳолати ана салон шани дарои қафо электропакет салон лата салон паталокш тоза 4 электро блокировка дар коробкаш боша автомат климат контрол монитори заводской биё капочак шо марамат як ҳолати моторш мебинем бардаро марамат абиё моторш боша бардаро як 5 як 6 як 3 ё як 3 дай ҷа кришка шинеска кришкошо мемонен марамат ҳолати фартукипеш пешно зада нарса чансмоне
68000 сомон боз муомила мешава бардаро. Рақамо табугака. Рақамотуна 919 54 1011 марама рақамо зер наводай занг занен дар тамос бурен алоқа да бурен. Салом алейкум. Узри зиёд ки вақтона мегирем. Миқдори чиптои 6999 донай бозӣ дар YouTube канали Топ Мошино ва Telegram шан Топ Мошино шерина рафтестай. ҳамон қадар чипта кам шид, ҳамон қадар шанси бурд зиёд мешавад. Нигоҳ кунед. Бо плюси 50 та чипта мегирӣ, я телефони дига падарка дора. Ана нигоҳ кунед. 221 23 кардаги 22 кардаги та BMW сину бо плюс 200,000 200 чанд азори руси дига да ана чи дора конверти пули дора. Хулас, ай шумо чи хоҳиш ки намҷа рақамош ҳастай ба фикрам тофтастай бо мемонем зер наворда. Ана рақамо да салом равон кунед, ҳамаша равон мекунанд. Тон мақсад чи картаи шумо да дар курай равонтон мекунанд. Я дастгириш кунед, ростига ма хаякиш системаи мо ҳамун гуфти гапҳо дар магазинем кормон фақат ҳамун магазинда кор кардесем бародар хоҳиш кард ки биёя ордамон ки охириш монда я ду рӯз пас рӯзи бозира монем боре ки у қачиптаиша намондай. Гарени дастгириш кардан хай старта парфтади қариб 300,000 просмотр гирифта буд. Нигоҳ кунед, дастгириш кунед, ай сипас мошинои мақсад хизматӣ ранги як сол ду сол пеш мемондем ку Атеко, Портер, Спринтер нахе мошинои хизматӣ. Ҳеҷ не детаи дастгириш кунед, детаи партоин чекотона, детаи билет бигирен ё ки 10 та гирен, я та падарка дора. Барои хитон ҳамон қадр зиёд гирифтем, ҳамон қадар ба шуморо плюсе. 50 та агар гирифти айфон падаркай. Ҳеҷ не барои дастгирӣ дета сетаи партоин бозиша бигзарона насиб боша хай ки ман мошин фурӯшам, ман мошин мехарам мефурӯшам. Спринтерш дар кор боша метемиша, Портер дар кор боша, оз инаи мошинои калон гирифтай. Мақсад дига дар коршон боша меорем, ҷа мечинем, ай сипас дига Спринтер, Портер мемона. ҳазор омад барои дастгиритон рақаморо мемонем, ягон мушкилӣ боша нависен. Маданӣ мақсади гап ки ҳамаша ҳал мекунем. Ба наздикӣ финалша мемона. У қайнш намонда 6999 дона чиптаи шерина 6999 дона. Хай гап дошта бошем марама. Дар номтон садқа рақамое ки ана WhatsApp мо дидем зер наворда салом роӣ кунед, чекотон нафартон шумо иштирокчии бозӣ мо мешен. Марамат бардаро боз як Toyota RAV4 навбатӣ соз 2015 мошин нав вагонай бардаро дуромадагия. Ана сборкаи Кореяи бардаро мошин тозаи родной деталь, родной краска, марамат ҳолати тараф. Як гирди чархна 4 балонс нав як гила як хела бардаро. Марамат ҳолати кафош. Як ҳолати салонша мебинем бардаро. дар рӯи қафо электропакет салон кожни салонай бардаро потолок шуво бо панорама доштай бардаро нигоҳ кунем панорамаи бақаги зур да комплектацияш 4 дарш электроблокировка дар регировка бакои дутарафа мултирул коробкаш боша автомат климат контрол монитори андроид бардаро регировка бакои скамейко ҳарди тараф лифт аз як ҳолат моторша мебинем бардаро неки мошинша зур да биё капочак шо ака марамат аз як ҳолати моторша мебинем бардаро ҳамёра бардаро хто медоне ки 170 то 180 азора ҳастан неки ман нархи арзон мемонам абиё моторш бо 2.5 дай бардаро пеш но зада мошин тоза нарш чанд сомон тағос рочни 165,000 сомон боз муомила меша абиё рақамо табугака 903 00 7501 марама рақамо зер наводай занг занед дар тамос бе марамат бардаро хундай Санта-Фе соли 2014 яка 2014 мошин вагонай ана сборкаи ки Кореяи бардаро корейскиан у болош да чека чемоданай багажи запасноиша ё амӯятел фар дора мошин бардаро як гирди чарх занем без ключевой доступ дошта марамат ҳолати қафош бо багажшаша бинем бампери қафо датчик парктроника ду груштела марамат ҳолати тараф ана мошин бардаро свети аслиш на свети мендал дага ламинати сафед кашидаган задни шторка доштай задни обогрев доштай мошин кожни салон бардаро потолок тоза панорамаша бинен чихе калонай фул комплектация без ключевой доступ бардаро 4 дарш электроблокировка да регировка бакои қачак ду тарафа мултирул коробка автомат ҳам обогрев сидени доштай ҳам охлаждени сидени бардаро климат контрол монитор калон дай бардаро се режима комплектация зур да скаменко лифт марамоз як ҳолати моторша мебинем бардаро абиё мотор 2.4 GDI бардаро пешиш нозада нарш боша чанд сум тағо
139000 сомон боз муомила мешавад. Биё рақамо табугу ака. 904 75 79 79 ё марама рақамо зер наводай занг занед дар тамос бе мошин вагонай нав дуромадаги бардору. Мардум нигоҳ кунед читон ёфтум ана Toyota Fielder стили терде хмонда як донай бисёр терде да Camry шашом мешавам бардаро нем бозорда ин мино як дона инемиай нест дига баро ки бозоро ма мегардам бебиним шахсан хну вақте ки ма сухан кардам бояд аз сухан любой хел ҷавоб мегум терде комплектация ҳама да зур мешавад диско тердеан полни гуфти гапом лакадиби терде хилш киран Camry 6 да бисёр терде мешавад ина ма як Camry 6 да бисёр дидагим ба ина Fielder да якм бора дидесам марда ки гап бамперо дига мешавам бардаро стило атсеко полни дига хел мешаванд ози ҳамашам инишонтон метавон мошини соз 2015 ҳуҷҷат таъинровкош чанд қай ҳам мошин вагон аёлиё значит мошин бо ина бо мошин вагон буда ҳамашам мекунем мете мегам видеора нагзанда бардаро то охира тамошо кунед сафеди трёхкомпонентай нигоҳ кунед дидеса инҷош полни дига мешава фигурадор мешава заводской шох мешава спойлерош дига мешава бамперора десена F10 чӣ хеле ки ин пакетош меоян ку диффузор доран заводской диффузор меша ина дискошам дидесен бардаро дискошам полни дига мешава стилиш полни дига ин мошина баъд гибрид чай бо масъала гибридҳо чӣ хела мошин вагон аё дидесен бардаро на стумба дидесен полни дига ҳама гуфти гап ранги бигем чихе спортивниёра мекунам хали дар қафо электропакет ба на салон дидем кожни салон тоза байнеш латай кожни салон гап хавари соз потолокш тоза мошин драна берна умуман кор надорам 4 дарш электро блокировка дар боковой қачавак де тарафа мултирул коробкаш автомат нигоҳ кунед обогрев сидени дошта бо ҳам обдув сидени дошта климат контрол монитори заводской бардаро се режима буда режим важдени дошта баъд бардаро дидесен полни фигурошон дига ина боковойошон тонеҷошон полни фарқ мекунад стили карбон я капо чой кишам олвори объем моторш боша бардора 1.5 гибрид ай масъала гибридош мега мошин ҳама 100% пачкаи мошино зада хаё японко шумо медонед бардора гарани тоза мешаванд зур мешаванд қошоша бинед лупоша бинед бо чанд сумаш моней нархш боша дидесен чӣ қимата 145000 сомон терде худаш агар не ҳамин мошин худаш 125 135 ба кадом хотир 145000 ай бардаро ба он хотир ки и дига чизай бигем ҳамин одами мефаҳмидаги уже ҳамин мошина мефаҳма бизанед дар ютуб ё дар дига интернетҳо бизанед стили терде бизанед полни дига мебурад барои давлатҳои зур мебуранд стили спортивни ба қувват дига хе дизайнша хушрӯ мебуранд нархш 145000 бо муомила дора рақамо табгу 909 07 386 ё айсар буга ка 909 07 86 86 марама рақамо зер навордай занг занед дар тамос бирем варианти алиш аста ка варианти алиш набуда фақат пули нақд